Имрӯз 15 март аст ва ин ҳам барномаи Ахбори Озодӣ. Салом ва хуш омадед, бинандагони азиз. Нахуст мебинем, ки кадом мавзӯъҳоро ҳамкорони мо ба баррасӣ гирифтаанд. Александр Сёмин барои қатли Ҳувайдо 24 сол зиндонӣ шуд. Падараш гуфт, бо ҳукм розӣ нест ва муборизаашро идома медиҳад. Ман аз ин ҳукм розӣ нестам. 24 сол додагиам, ман мехоҳам, ки ҳукми абад бигирад. Асирони украинӣ лаҳзаҳои даҳшатбореро аз замони нигаҳдориашон дар асорати низомиёни Русия қисса мекунанд. Маро ба замин партофта, латукӯб карданд. Ҳамеша доду фарёди мардону занони шиканҷашуда меомад. Ва ҳамчунин гузорише дорем дар бораи он, ки чӣ гуна баҳси ҳамсоязанҳо дар ноҳияи Восе яке аз онҳоро дар пешорӯи зиндон қарор додааст. Шоҳидома бурдум, шоҳидома сир карданд. Гуфт, надрои, аташа даже сир кард, гуфт, надрои. Додгоҳи вилояти Москав Александр Сёминро бо гуноҳи таҷовуз ва қатли духтари 5-солаи тоҷик Ҳувайдо Тиллозода ба 24 соли зиндон маҳкум кард. Ҳукм рӯзи 15 март эълон шуд. Падараш Абдусалом Саидов ба Радиои Озодӣ гуфт, ҳукми ин ҷинояткор сабук аст ва ӯ бояд ҷазои сахттар бигирад. Ман аз ин ҳукм розӣ нестам. 24 сол додагиам, ман мехоҳам, ки ҳукми абад бигирад. Албатта, аз ин ҳукм розӣ нестам, шикоят мебарам. Абдусалом Саидов ҳамчунин ба Радиои Озодӣ гуфт, ки ширкат дар муҳокимаи қотили духтараш барои ӯ бисёр дарднок ва сахт аст. Албатта, хеле сангин аст. Намехоҳам дигар ҳам хел ситуация дар сари миллати тоҷик биёяд. Бахтовар Ҷумъаев, ҳомии ҳуқуқи муҳоҷирони тоҷик, ки дар муҳокима ҳузур дошт, ба Радиои Озодӣ нақл кард, Александр Сёмин ҳангоми мусоҳиба бо хабарнигорони рус худро бегуноҳ номидааст. Сёмин пас аз ҳукми додгоҳ чизе нагуфт ва додгоҳ танҳо аз ӯ пурсон шуд, ки ҳамаш фаҳмо аст. Ӯ фақат гуфт, ки фаҳмост. Лекин пеш аз додгоҳ журналистони рус ба Сёмин суол карданд, ки барои чӣ ваҳшиёна шумо бо як кӯдаки ноболиғ рафтор кардед. Ӯ дар ин ҷавоб гуфт: «Ман ин корро накардам, барои чӣ ки агар мекардам, қариб 5 сол ин ҳукм давом намедод». Таҷовузи ҷинсӣ ва қатли Ҳувайдо Тиллозода дар рӯзи 22 июли соли 2018 дар назди хонаашон дар шаҳри Серпухова яке аз парвандаҳои пурсарусадо дар Русия аст. Ин фоҷиа муҳоҷирони тоҷик ва ҷомеаи Русияро такон дод ва ҷониби Тоҷикистон бо ирсоли нота аз мақомоти Русия таҳқиқи мунсифонаи қазияро хост. Муҳокимаи Александр Сёмин тақрибан 5 сол идома кард ва кашол ёфтани мурофиа чанд дафъа наздикони Ҳувайдоро ноумед карда буд. Баҳси ду ҳамсоязан дар ноҳияи Восе дар бораи як масъалаи ночиз бо ҳукми сахти додгоҳ нисбат ба яке аз онҳо анҷом ёфтааст. Ҳоло ҷониби маҳкумшуда, ки модари фарзанди ноболиғ аст, талош дорад ба зинаҳои болоӣ шикоят намояд. Дар акси ҳол кӯдакаш чанд сол бепарастор мемонад. Маҳмудҷон Раҳматзода бо тарафҳои баҳс суҳбат карда, ин гузоришро фиристод. Додгоҳ ин занро ба 5 соли зиндон маҳкум кард, вале иҷрои ҳукм то 8-сола шудани ин кӯдак вогузор шудааст. Шамшод ҳоло 7-сола аст. Пас соли 2024 мумкин модараш Шарофат Салимова бо ҷурми авбошӣ ҳабс шавад. Аммо Шарофат ва хонаводааш ин ҳукмро қабул надорад. Ина 3 январ да сута бридан, инава сути наи Кулоб додум, гуфтум, ки нам хеле чи менависни додум, додум, гуфтум, ки ха набине, шумо ха мефаҳмем. Бо рафтам, шоҳидома бурдум, шоҳидома сир карданд. Баҳси Шарофат бо ҳамсояаш соли гузашта рух дода буд. Дар ин баҳс вай ба латукӯби ҳамсоя гунаҳгор шуд, ки аз он вақт то ҳол рад мекунад. Ҳоло бародари Шарофат парвандасозӣ ва ҳукми додгоҳро нодуруст меҳисобад. Аммо дар додгоҳи минтақаи Кулоб иддаои бародари Шарофатро напазируфтанд. Иззатулло Табарзода, раиси додгоҳи минтақаи Кулоб, гуфт, ки парванда одилона ва аз рӯи қонун дида шудааст. Наздикони Шарофат чунин намеҳисобанд. Ман ҳами хатои ҳами органа дар он исбот мекунам, ки дар баёноти аввали ҳами занак навиштагие, ки дастхат, ки мара Салимов Орзуҷон ба тиёқ зад, апа Шарофат тиёқро дошт. Комил чунин шоҳидӣ дод дар ҳами баёноти тафтишот пешакӣ, ки ма пуштам гардондагӣ буду. Дар дасти Шарофату Орзу ягон чиз набуд. Салимовҳо мегӯянд, ки сухани шоҳидон дар баёноту додгоҳ чанд намуд буд, аммо хонаводаи ҷабрдида гуфт, ки сокинон чизеро диданд, ҳамонро дар додгоҳ гуфтанд. Ҷанги ду ҳамсоя дар пайи даромадани говҳои Хоҷаев ба хонаи Салимова сар зада буд. Саидаҳмад Хоҷаев, ҳамсари Камолбӣ Олимова, гуфт, Шарофат ҳамсари ӯро зада захмӣ карда буд. Ба гуфтаи Хоҷаев, аз ҳамин сабаб онҳо аз болои Шарофат шикоят бурданд. Телефон кардам, ки ҳамин оила задам, қайд хунай мехчака дидаданаш 3,5 сантиметр ҳам дуромадагӣ. Ҳоло хонаводаи Шарофат Салимова аз болои ҳукми додгоҳ ба зинаҳои болоӣ шикоят бурдааст. Агар зинаҳои болоии додгоҳ ҳукмро тағйир надиҳад, соли оянда дар ҳаштсолагии писараш Шарофат ҳабс хоҳад шуд. Он гоҳ писари ягонааш танҳо хоҳад монд. Аз ин рӯ Шарофат Салимова мегӯяд, ки барои исбот кардани бегуноҳиаш тамоми талошро хоҳад кард. Шумо барномаи ахбори Радиои Озодиро тамошо доред. Ду зани украинӣ баъди табодули зиндониҳо таҷрибаи талхи худро дар асорати русон нақл карданд. Людмила Ҳусейнова, як корманди ихтиёрӣ, ва Анна Олсен, табиби ҳарбӣ, дар минтақаҳои таҳти назорати русҳои Украина зиндонӣ буданд. Баъди раҳоӣ ба Амрико кӯчиданд ва аз он ҷо акнун талош доранд ба маҳбусони дигар ёрӣ расонанд. Гузориши Садои Амрикоро дар ин бора ҳамкорам Хиромон Бақозода тақдим мекунад. Аз замони ба хоки Украина ҳуҷум кардани Русия дар маҷмӯъ 2000 сарбоз ва сокини мулкии украин бо боздоштшудаҳои рус табдил карда шуданд. Ду зани украин, ки яке корманди ихтиёрӣ ва дигари табиби ҳарбист, ба Амрико кӯчида, саргузаштҳои худро нақл карданд. Аз 6-и субҳ то 10-и шом нишастан ё хобидан иҷоза набуд. Бояд қадам мезадам ё меистодам. Як дафъа сахт монда шудам. Пеш аз соати 10 рафта, каме дар рӯи ҷогаҳ дароз кашидам. Маро ба замин партофта, латукӯб карданд. Ҳамеша доду фарёди мардону занони шиканҷашуда меомад. Людмила Ҳусейнова соли 2019 дар вилояти Донетск баъди шикояти сокинон барои тарафдориаш аз Украина боздошт шуд. 3 соли дигар дар як боздоштгоҳи Донетск ҳамроҳ бо ҷинояткорҳо нигаҳдорӣ мешуд. Ман назди занони ношиносе мехобидам. Яке касали сил дошт, дигаре ҳам бемор буд. Дар замин шикофие буд, ки бо як пора латта пӯшонда буданд. Ин ҳоҷатхона буд. Ҳамин шикофӣ ҷои оббозӣ ва зарфшӯӣ ҳам буд. Октябри соли 2022 Ҳусейноваро бо зиндониҳои зан иваз карданд. Апрели соли 2022 табиби ҳарбӣ Анна Олсен дар Мариупол тахминан 1000 маҷрӯҳро нигоҳубин мекард. Вақте бригадаи ӯ таслим шуд, чандин моҳ дар зиндони Оленевка дар минтақаи ишғолшудаи украинӣ ва баъдан дар зиндонҳои Таганрог, Курск ва Белгороди Русия буд. Найгірше було в Таганрозі. Таганрог бадтарин ҷой буд. Он ҷо мо бо фишори азими равонию ҷисмонӣ рӯбарӯ шудем, фишор ва шиканҷа. Тиску, а ще й тортур. Русия чандин бор талаби расидагӣ ба шикоятҳо аз шиканҷаву бадрафторӣ бо зиндониҳо ё эътирофи ҷиноятҳои ҷангӣ ё шиканҷаро рад кардааст. Москав инро хабарҳои дурӯғ меномад, вале Анна Олсен мегӯяд, ҳолатҳои фаровони вайрон шудани эъломияи Женева дар бораи муомила бо асирони ҷангиро шоҳид шудааст, мисли шиканҷа, адами ёрии тиббӣ, бадрафтории ҷисмонӣ ё маҳрум кардан аз хӯрок. Ҳоло Анна ва Людмила мехоҳанд як ҷараёни ҳуқуқии байналмилалиро ба кор андозанд, то ки украиниҳои мулкиро аз асорати русҳо озод кунад. За Женевською конвенцією Эъломияи Женева имкони табдили зиндониҳои низомиро пешбинӣ мекунад, аммо барои ғайринизомиён чунин муқаррароте нест. Які також знаходяться в полоні. Дар сурати эҷоди як механизми қонунӣ, ҷони мардону занони зиёде аз асорат наҷот дода мешавад. Он ҷо зиндониҳое ҳастанд, ки 2 ё 4-у 5 сол, баъзеҳо аз шурӯи ишғолгариҳои русҳо нигаҳдорӣ мешаванд. Мақомоти Украин мегӯянд, то поёни соли гузашта 3400 украин, ки 40 дарсадашон ғайринизомӣ мебошанд, дар асорати русҳо буданд. Бармегардем ба Тоҷикистон. Дар шаҳри Душанбе китоби Абдухалил Холиқзода, мудири бемористони Ибни Сино, муаррифӣ шуд. Ҳаводиси рӯзгори ман китоби ёддоштӣ аст, аммо равандҳои муҳими Тоҷикистон дар 30 соли ахирро фаро мегирад. Муаллиф аз вазъи соҳибкорӣ дар кишвар, рукуди фарҳангу маориф, иштибоҳот дар давраи COVID-19 нигаронӣ кардааст. Ҷузъиёт дар гузориши Муллораҷаб Юсуфӣ ва Амир Исоев. Адабиётшиносеро ё мунтақидеро дар бораи мухотабони китоби ҳаводиси рӯзгори ман барои баҳс дар атрофи он ҷамъ шудаанд. Муаррихон, нависандагон ва рӯзноманигорон. Аксари онҳо аз ин китоб, ки аз сӯи як соҳибкор навишта шудааст, истиқбол карданд. Ба ҳайси муаррих мегӯям, ки вақте ки мо таърихи сиёсӣ ва иқтисодиро бо ҳам менависем ё фарҳангиро, бештари ҳамин ҷанбаҳои иқтисодӣ, ки дар китобҳои таърихи мо ҳастанд, заъф доранд, ба хотири ин ки онҳо бар асоси оморе ҳаст навишта шуданд, ки на ростишон маълум аст, на нодурустишон. Ва инҷа чун аз Байҳақӣ бисёр мисоли зебо меоранд Абдухалил, ҳар чизе ки навиштанд мустанад аст, яъне аз дидаву аз шунидаҳову аз он чизе ки эшон таҷриба карда. Китоби ҳаводиси рӯзгори ман қисмати дуввуми ёддоштҳои Абдухалил Холиқзода аст. Бахши аввали хотираҳои ӯ бо номи моҷарои рафта 5 сол пеш нашр шуда буд. Китоби аввал воқеаҳои ҷанги шаҳрвандӣ ва бахши дуввуми он, ки тоза нашр шуд, ҳаводиси кишварро баъди имзои созиши сулҳ дар бар мегирад. Дар китоби ҳаводиси рӯзгори ман муаллиф аз фазои соҳибкорӣ дар кишвар, фасод, паст шудани сатҳи фарҳанг ва таълим нигаронӣ кардааст. Дар баробари тавсифҳои зиёд аз ин китоб, баъзе интиқодҳои ҳам дар нишаст садо дод. Забонашам дуруст аст, қавӣ аст, лекин баъзан як калимаҳои арабӣ корфармуда мешавад, ба назарам ҳама намефаҳманд. Дар нишаст ба маҳдуд шудани озодиҳо дар кишвар ҳам ишора шуд. Як бурди асосии китоби ҳаводиси рӯзгори ман ба назари ширкатдорон ин буд, ки муаллиф бо ҷасорат чанд мушкили ҷомеаро ошкоро гуфтааст. Ҳамчун журналист тасаввур мекунам, ки барои навиштани ин китоб барои муаллиф ду чиз лозим буд. Фикр мекунам, ҳам ҷасорат ва ҳам дипломат будан. Ҷасорат барои ибрози фикри хеш ва дипломат будан барои донистани ҳадди то чӣ ҳад чизро гуфтан мумкин аст, ки оқибаташ ба хайр бошад. Китоби ҳаводиси рӯзгори ман ба ҷуз кириллӣ бо ҳуруфи форсӣ низ нашр шудааст. Чопи хотирҳо дар миёни чеҳраҳои сиёсиву фарҳангии Тоҷикистон дар солҳои ахир чандон маъмул нест. Рӯшан нест, ки дигарон то куҷо аз ин кори Абдухалил Холиқзода пайравӣ мекунанд. Муллораҷаб Юсуфӣ, Амир Исоев, Озодӣ, Душанбе. Бинандагони азиз, Радиои Озодӣ дар бораи китоби ҳаводиси рӯзгори ман бо муаллиф суҳбати ихтисосӣ анҷом додааст, ки рӯзҳои оянда пахш мешавад. Имсол сокинони Тоҷикистон бахшида ба ҷашни Наврӯз пайҳам 8 рӯз истироҳат хоҳанд кард. Федератсияи иттифоқҳои касабаи мустақили кишвар мегӯяд, ҳафтаи нави корӣ аз 27 март шурӯъ хоҳад шуд. Ҳамкори мо Нигораи Фазлиддин дар хиёбонҳои Душанбе аз шаҳрвандон пурсид, ки рӯзҳои истироҳатии худро чӣ гуна мегузаронанд. Як ҳафта таътили наврӯзиро мо ҳатман ба хонаҳои наздикони худ меравем, ба китобхонаҳо рафта мумкин ба хондани китобҳо машғул шавем. Боз яъне боғҳои вай фароғатӣ зиёд ҳастанд, метавонем ба он ҷо равем, ба китобхонӣ машғул шавем. Таътили наврӯзиро дар куҷо мегузаронед? Дар ноҳияи Фархор. Дар он ҷо бузкашӣ мешавад ва гӯштингирӣ мешавад, мусобиқаҳои футбол, волейбол мешавад. Нақша дорем, ки дар таътили тобистона мо дар таътили баҳорона китоб хонем, китобҳои бадеӣ, ба корҳои хона машғул шавем, бисёртар ба падару модар ёрӣ расонем. Ну, выйти куда-нибудь погулять с друзьями. У нас устраивают праздники во многих парках, например, Айни. Можем пойти туда с семьей, там прогуляться. Чӣ орзуву таманниёти наврӯзӣ доред? Дар Наврӯз ҳама вақт хушбахтӣ, саломатиро мехоҳем. Ҳама вақт ватани азизамон обод, зебо. Ҳамин орзуҳоро дорем. Бинандагони азиз, ба поёни ахбори Озодӣ расидем. Фардо шуморо дар барномаҳо мунтазирем. Худро эҳтиёт кунед ва Худо нигаҳдоратон.